алейкум акаҷон. Ва алайкум салом додар. Бахшиш як дона сигарет дорӣ ака? О, марҳамат. Ҳазор ромати калон. Як савол битум мумкина? Майли акаҷон. Чӣ байқа ғамгинӣ? Ҳар рӯз ба ҳамин аҳволам ака. Маълум маша ки чӣ дарде дорӣ. Агар хоҳӣ камтар нақл кун, сабук машай. Бахшиш бародар, шумо дар пеши кӯча чӣ кор мекунед? Зама хонаи модараш овардам. Фаҳмо. Биё таги ҳамин дарахт нешинем акаҷон. Best Rap Stars Records. Замоне таги ҳамин дарахт интизораш будам. Касофата ба гуфташ ма ҷисму ҳам ҷонаш будам. Зораҳома медид пеши ҳама да пастум мегуфта. Гагане да ҳама пасти да барат ҳастум мегуфта. Дӯст доре ёфтак ба хича бадай бари макандак. Нигоҳ ки ки чанд ҷое дастома лезва задам. Рӯ ба мастӣ овардам, пеши почаш ғалтидам. Хидиш нагладаваем гуфт, яке очаш қапидам. Гуфт духтар ман нарас ки паси тирма мекунам тира. Валлоҳ қасам халаҷон барош мерам то таги гура. Сад сол пишти дард нестам, гадои хонат мешав. Эй алкаши паданалад, ай пишти дарм дафша. То соати 6 саҳар таги ҳами дарахт будам. Ай тирезаш нигоҳ кард, оми чашм рехта будам. Омад пешим дод задак, гуфт дига намефорим. Эн одам ҳами қаб бидаyak дӯст дорид. Пас чизам да ҳама ҷо ҳамада кадумш ганда. Ки ягон кас ғайри ма ба туву ханда. Дил набада ком номарде хостгориш кард. Ура ай дилм кандак шавдишам бен када будам. Да телм занг задак, гуфт метони омада барои дидори вопас. Ин тинҷи ай натарсонам, гуфтак туй дорум насиб. Мега охирон хоҳишта бугу ҳақта ҳалолм ки. Охирон хоҳишам ҳами ки фарзанда ҳамномм ки. Давоми қисса чӣ шид? Бахшиш додар писарчам омадес як лаҳза. Синаҷон биё ҷони дадаш. Номи ту чия додар? Бахшиш акаҷон корум биромад. Ягон рӯзгару паром мезанем, ҳамаша нақл мекунам. Танзим сайт Гап роста. нест, чӣ хеле хоҳӣ?